як рӯз гуфт тасодуф ҳамин гуна ҳамин чашмаки ман чашмаки ту бинам ки ҳамсарам баромад навакун зан гирифтам ҳамин пойпӯшиҳояшро гирифтам мегӯд наздаш мондаму сар бардорам гуфтам ки аз он ҷо модарам дид гуфт ки аллакай лох кард. оё ҳамин кирдор аз бачаат бинӣ бояд ғазабнок шай кореро ки паямбар кардааст инҳоро садқаи номи модарӣ кунад. аксари занҳои шавҳардор бениҳоят зиёд аст, яъне бениҳоят ки шуд шумо тасаввур кунед шумораша ба меҳри шавҳар зор ҳастанд. диловар дар сари меҳрубонӣ меравад. як қошиқа қати мороженеро мегирад даҳани зан шуда мемонад. ба ҳавас тамошо мекунем мақсад меро мебинем бо мумкин баъзеҳо мо нафратам кунем бигем пайғамбар мегӯяд як мавиза агар дар даҳани зан мардак ба дасти худаш монад беҳтар аст ки аз ҳазорҳо маблағ дар роҳи худо садақа мекунад.